салом алайкум дӯстон, чӣ гуна фаҳмем ки шоти симкарта бучидай? Меню медурем, снипбар мерем, сетиҳои плата файлда медурем, конфигурасияда оке мекунем. Бародаро, дар ин ҳолат якум причина, дар ин ҳолате ки ами 00 боша, рақамон нест, IPO 00, дар ин ҳолат бародаро ҳисоби симкарта шот бучидай. Дуюм причинаш, рози бародаро, мо мехоҳем симкартаро гирён кунем. Вақти гирён карданда кнопкаи кабутай. Вақти як бор кнопкаи кабута клик мекунем, network connecting file. Чанд боре ки мисол зер мекунем, network connecting file. Дар ҳамон ҳолат бародаро ҳисоби вақте ки network connecting file кашид, бародаро дар хотир доред ки ҳисоби шоти симкарта бучидай. ин буд чӣ гуна фаҳмем шоти симкарта бучида. Боқӣ дар паноҳи Аллоҳ бошед.